Ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Як навор дигар дар мавзӯи ҳодисаҳое ки охирон рӯзҳо ба вуқӯъ омаданд, яъне заминларзаҳои шадид дар минтақаи рашти ҷумҳурии Тоҷикистон ва чандин хонаҳо, чандин биноҳо хароб шуданд. Ҳамватанони мо аз дару хона маҳрум шуданд, аз молу мулк. Офатҳои табиӣ зиёд шуд, лекин дарҳол пешвои миллат муҳтарами Эмомалии Раҳмон маҷлиси ғайриновбатии ҳукуматро гузаронида дархостҳои муҳим, супоришҳои дақиқ доданд, то ки як комиссияи лозима ташкил шуда ба он минтақа сафарбар шаванд. Ва дар наворҳое ки пешкаши шумо мегардад, шумо дида метавонед ки мансабдорон ва ҳар як хона даромада аз мушкилиҳо огоҳ шуда ёрии аввалини ҳукуматро, давлатро ба ҳамватанони мо расонданд ва ин мошинаҳои боркаши зиёде ки бо масъулаҳои сохтмонию хӯрокаву ашёҳои рӯзгори аввалин дараҷа ташкил карда шуда буд, ба он минтақа равон шуд ва инам бошад як дастгирии муҳим аст дар ин ҳолати вазнин, ки мардум бисёраш тамоми хонаи худро аз даст дод. Лекин шукргузор аз он ҳастем, ки дар ин ҳолатҳои мушкил давлат дар бари халқи худ аст, пешвои миллат ғамхори мардум аст ва аввало ин гуна ҳодисаҳои мудҳиш камтар шаванд. Дуогӯ бошем аз даргоҳи Худованд, ки ватани моро ҳифз намояд, мардуми моро ҳифз намояд аз ҳар хел офату балоҳо. Лекин дар ин ҳолатҳои мушкил агар мо тавонистем кӯмакам расонем, як сарҷамъ бошем, дуо намоем дар ҳаққи якдигар, насиб карда бошад ин ҳама мушкилиҳо гузаранда аст. Ин ҳам як санҷиш аст